дар низоми соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 бисолаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон гардидааст. салом тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи маориф ва замонро ин лаҳзаҳо аз телевизиони илм ва табиат пешниҳоди шумо мегардонем. ёдовар мешавем ки гурӯҳи эҷодии барномаи мо айни замон дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорем. ба хотири равшанӣ андохтан аз вазъи таълиму тарбия ва омӯзиши фанҳои дақиқ дар барномаи навбатии маориф ва замон шуморо ошно хоҳем кард. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ 26 декабри соли 2018 эълон намуда буданд ки солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шавад. дар ин самт омӯзгорон ба илмҳои бунёдӣ ва вусъат бахшидани тафаккури техникии ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус равона намуда, раванди таълими омӯзиши илмҳои табиию риёзиро бояд ки дар сатҳи ҷавобгӯ ба роҳ монанд. ба андешаи омӯзгорон бо мақсади ҷалби ҷавонон ва аҳли зиёву табақаҳои гуногуни ҷомеа ба илмҳои бунёдӣ ба монанди кимиё, биология, физика, математика, информатика, география ва ихтироъкориву навоварӣ зарур будааст ки тадбирҳои назаррас боз ҳам амалӣ гардонида шавад. ба ин васила метавон аҳли ҷомеаро ба самти илму маърифат равона кард ки дар натиҷа сатҳу сифат ва омода намудани мутахассисон дар оянда беҳтар хоҳад шуд. дар раванди ҷаҳонишавӣ бо амиқ гардидани донишҳо дар шохаҳои гуногуни илм ҳисси худшиносию хештаншиносӣ ташаккул меёбад. ҷомеа бахусус ҷавонон аз ниёгони худ ба монанди ҷобир ибни ҳайён, муҳаммад закариёи розӣ, абурайҳони берунӣ, абуалӣ ибни сино ва амсоли онҳо ки аввалин кашофони илмҳои табиию дақиқ ва риёзӣ дониста мешаванд, огоҳии амиқ дошта бошанд. дар ин замина мо зарур донистем ки бо масъулини раёсати маорифи ноҳияи рӯдакӣ ҳамсӯҳбат гардем. бо эълон гаштани барномаи рушди фанҳои табиию риёзӣ дар соҳаи илму маориф, дар оғози барнома нахуст мехостем аз шумо бифаҳмем ки татбиқи барномаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маорифи ноҳияи рӯдакӣ чӣ гуна амалӣ гашта истодааст? қайд кардан ба маврид аст ки раёсати маорифи ноҳияи рӯдакӣ ҷиҳати эълон шудани солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар муассисаҳои таълимии ноҳия синфхонаҳои нави фанӣ муҷаҳҳаз бо лавозимоти зарурии муосир фароҳам оварда шуда, хонандагон дар ин синфхонаҳо ба таълиму тарбия фаругир шудаанд ва раванди амалигардии бисолаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар муассисаҳо зери назорати масъулини раёсати маориф қарор дорад. имрӯз муассисаҳои таълимии ноҳияи рӯдакӣ ба пуррагӣ бо кабинетҳои фанӣ таъмин карда шудааст? бале, ҳамасора бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия ва дастгирии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаҳои таълимии ноҳия бо кабинетҳои фанӣ таъмин гардида истодаанд. муассисаҳои таълимии ноҳияи рӯдакӣ имкон доранд ки тавассути панелҳои офтобӣ раванди таълимро ба роҳ монанд, бахусус аз фанҳои химия, биология, физика, математика. дар нақша аст. айни замон муассисаҳои таълимие ки яъне нав сохта мешаванд, ҳатман онҳо бо панели яъне офтобӣ таъминанд ва мо имсол кӯшиш менамоем ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия муассисаҳои таълимиро бо панелҳои барқӣ таъмин намоем. ҳамасола кӯшиш намуда истодаем ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи лабораторияҳоро зиёд намоем. аз замони эълон гаштани барномаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф
наздики 6 сол сипарӣ гашт. бигӯед ки барномаи мазкур то кадом андоза иҷро гардидааст? дар муассисаҳои таълимии ноҳия омӯзгорони фанҳои табиии риёзӣ пурра таъмин мебошанд. доир ба гузаштани дарсҳо, яъне дар муассисаҳои таълимӣ синфхонаҳои замонавӣ роҳандозӣ шуда истодааст ва омӯзгорон ба хонандагон чӣ тавре ки дар боло қайд кардем, дарсҳояшонро хуб ва нағзтар мегузаронанд. дар муассисаҳои таълимӣ норасоӣ ба назар намерасад. ҳамаи муассисаҳои таълимии ноҳия пурра ба омӯзгорон таъмин мебошанд. хонандагони мо аз техникаву аз таҷҳизотҳои замонавии муосир бархурдор мегарданд ва дар оянда дар пешрафти ватани азизамон саҳмгузор мешаванд. албатта ки доранд сол то сол хоҳиши хонандагонам зиёд шуда истодааст. аз иштироки озмунҳо ба назар мерасад ки ҳамасола доир ба ҳамин самт хонандагони мо бештар майлу рағбат доранд. дар ноҳияи рӯдакӣ он мушкилиҳое ки дар муассисаҳои таълимӣ агар мисол шуданд, бевосита бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ ҳамин мушкилотҳо бартараф карда мешавад. ба омӯзгорон фанҳои дақиқ таъминанд ва масъалаи кабинетҳои ки фанӣ барои ташкил намудан дар муассисаҳои таълимӣ мо ҳамасола бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия ва вазорати маорифи ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамон муассисаҳоро бо кабинетҳои нави замонавӣ таъмин намуда истодаем. давра ба давра, марҳила ба марҳила ташкил шуда истодааст кабинетҳои химия, физика ва дигар кабинетҳое ки дар самти мисол фанҳои табиӣ ва риёзӣ. бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 иқдоми беҳтарин буда аҳамияти амалӣ дошта барои баланд бардоштани сатҳу сифати хонандагон, наврасону ҷавононе ки ба илмҳои дақиқ майлу рағбати зиёд доранд, дар оянда мусоидат менамояд. аз ин рӯ омӯзгорони фанҳои дақиқ вазифа доранд ки натиҷаҳоро аз илмҳои табиию риёзӣ боз ҳам беҳтар намоянд. бо дастгирии асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муассисаи гимназияи ба номи Александр Сергеевич Пушкин ноҳияи рӯдакӣ дар соли 2026 50 адад компютер харидорӣ шуд. барномаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар муассисаи мо 95% барномаи рушдои фанҳои дақиқ иҷро карда шуд. мо фанҳои риёзӣ, математика, физика, география, ҳар як омӯзгор 5 нафари омӯзгор дар инҷо иштирок мекунад. мо дар инҷо боз фанҳои дарсҳои иловагӣ ташкил карда шудааст ки баъд аз соати 2 то соати 4 фанҳои дарсҳои иловагӣ ронда мешавад. дар 10 синфхонаи мо доскаҳои электронӣ таъмин карда шудааст. мо 2 омӯзгори пуртаҷриба аз раёсати маорифи ноҳияи рӯдакӣ даъват кардем. яке физика, дигари математика. физика Алматов ҳастанд ки бениҳоят омӯзгори бақувват ҳастанд. математика Раҳимов ҳастанд ки онҳоям омӯзгорони бақувват ҳастанд. дар як ҳафта 3 рӯзе омада дар инҷо дарсҳои иловагӣ мегузаранд. солҳои охир бунёду навсозии муассисаҳои таълимӣ дорои шароити муосир ва муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту лавозимоти замонавӣ ба он мусоидат намудааст ки кабинетҳои фанӣ аз ҷумла технологияи иттилоотӣ ба роҳ монда шаваду наврасону ҷавонони мамлакат ҳарчи бештар ба таҳсили босифат ҷалб гардида ҳамчун насли соҳибмаърифат тарбия ва ба камол расонида шавад. бо роҳандозӣ гардидани бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, масъулини раёсати маорифи ноҳияи рӯдакӣ тадбирҳои муҳим андешида доир ба дурнамои барномаи бисолаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ва роҳҳои ташаккул додани тафаккури техникӣ
наврасону ҷавонон дар ин замина иқдомҳои назаррас дар оянда ба роҳ монда мешавад. аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гаштани 20-солаи рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ мо масъулони соҳаро муаззаф мекунад ки корҳои муайянро ба анҷом мерасонем. аз ҷумла дар муассисаи рақами 3 ноҳияи рӯдакӣ 12 нафар омӯзгорони фанҳои дақиқ кору фаъолият карда истодааст. имрӯз муассиса кабинети химия, физика, технологияи иттилоотӣ муаззаф мебошанд то бо таҷҳизоти замонавӣ таъмин мебошанд иҷроиши барномаҳои рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар муассисаи мо 75%-ро ташкил медиҳад. ба андешаи масъулин дар робита ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бояд ки назорати асодкунии донишҳои замонавӣ пурзур гардида наврасону ҷавонон ба мутолиаи китобҳои бадиҳои илмӣ, маҳфилҳои зеҳнӣ ва дарсҳои иловагӣ ҷалб карда хоҳад шуд. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиши ва рушди фанҳои дақиқ, табиӣ, риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон шудааст. маъмурияти муассиса тасмим гирифтааст ки дар гимназия 10 омӯзгори соҳибистеъдод бо 2 забон, забони таълими тоҷикӣ ва забони русӣ ба хонандагон таълим медиҳанд. инчунин бояд қайд намуд ки дар гимназия парваришгоҳ тамоми кабинетҳои фанӣ аз қабили химия, физика, биология ва технология иттилоотӣ харидорӣ карда шудааст ва дар он хонандагон ба таълим фаро гирифта шудаанд. дар муассиса барнома аллакай ба пуррагӣ таъмин гардидааст. тамоми кабинетҳои фанӣ харидорӣ шудааст. аз тарафи омӯзгорони пуртаҷриба ба хонандагон дарс дода мешавад. дар гимназия 10 нафар омӯзгороне ҳастанд ки ба фанҳои дақиқ дар иттиҳодияи фанҳои дақиқ аъзо мебошанд. ҳамаи омӯзгорон маълумоти олӣ дошта тибқи курияшон аз 10 сол зиёд мебошанд. дар ин навбат низ омӯзгорони ҷавон низ ҳастанд. бахусус дар маҳфилҳое ки аз фанҳои дақиқ ташкил карда шудааст, аз фани информатика ба шабакаи интернетӣ пайваст буда хонандагон дар рафти омӯзиш ба пуррагӣ аз интернет истифода мебаранд. аз фанҳои химия, биология ва дигар бошад тахтаи электронӣ пайваст шудааст. дар ҳолати зарурӣ омӯзгорон ба шабакаи интернет пайваст шуда мавдуъҳои лозимаашонро гирифта дастраси хонандагон мегардонанд. ба назари мутахассисони соҳа барои дуруст ба роҳ мондани тарбияи насли наврас ва дарёфти истеъдодҳои илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ моро мебояд ки дар тамоми зинаҳои таҳсил аз кӯдакистон то донишгоҳҳои олӣ воситаҳои муосири тарғиб ва шавқмандгардониро ба роҳ монем. баҳри амалинамоии ҳамаи идеяҳо дар самти илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ шароити солим ва таҷҳизоти муосири лозимаро роҳандозӣ намоем. имрӯз дар литсеи давлатии ноҳияи рӯдакӣ тибқи барномаи 20-солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ки дар литсеи давлатии корҳо бо маром рафта истодааст ва имрӯз дар литсеи давлатӣ усули кабинетҳои фани биология, химия ва информатика, математика ва инчунин озмоишгоҳо ки омодаанд ки хонандаҳои литсеи давлатӣ аз он дар раванди дарсашон баҳра мегиранд. ва дар соли хониши 2025-2026 мо дар нақшаи дурнамои худ гирифтаем ки он кабинетҳое ки имрӯз барои хонандаҳои мо ниёз доранд пурра таъмин намоем. имрӯз омӯзгорони мо ки дар муассиса фаъолияти корӣ менамоянд, албатта бо усули фаъоли таълим ва технологияи муосир пурра таъмин мебошанд ва фаъолияти корӣ ба он истифода мебаранд. шогирдоне ки имрӯз таҳсил илм меомӯзанд, дар оянда кӯшиш мекунем ки дар озмунҳои фанҳои дақиқ дастболо бошанд ва ҳаракат мекунем ки то даврае ки 35-солаги истиқлолӣ аст, тамоми камбудиҳое ки дар литсеи давлатӣ аз фанҳои дақиқ аст пурра бартараф созем.
дар ин самт боварӣ аст ки дар наздиктарин фурсат дар ҳошияи 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ тамоми мушкилоти дар ин соҳа мавҷуд буда пурра бартараф хоҳад шуд, мегӯянд омӯзгорони муассисаҳои таълимии ноҳияи рӯдакӣ. зеро ояндаи рушди иқтисодиёти Тоҷикистон ба он вобаста аст ки мо чӣ гуна метавонем дар камтарин фурсат ба фазои илми ҷаҳонӣ ворид шуда илмро дар истеҳсолоти миллӣ мақсаднок истифода барем. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 дар ноҳияи рӯдакӣ 26 октябри соли 2024 бо ташаббуси асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд. дар доираи амалишавии барномаи рушди фанҳои табиӣ дақиқ ва риёзӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 ноҳияи рӯдакӣ иҷроиши ин барнома 82% дар бар мегирад. аз ҷумла муассиса дорои кабинети фаннии математика, дорои кабинети фаннии технологияи иттилоотӣ, дорои кабинети фаннии физика, химия ва дорои дигар синфхонаҳо мебошад. мо омӯзгорони муассиса кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар таълиму тарбияи насли наврас саҳми босазои худро гузорем. чире ки қайд карда гузаштем, кабинети технологияи иттилоотӣ бо ҳама намуди чи принтери, чи сканери, чи компютерҳои ҳозиразамон муҷаҳҳаз карда шудааст ва дарсҳои технологияи информатикӣ дар муассиса бошад, ҳама бо аёниятҳо ва омӯзгори пуртаҷриба ва ҳамчунин омӯзгори ихтисосманд дарсҳо мегзарад. пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии хеш бо зиёёну кормандони соҳаи илму маориф таъкид намуда буданд ки имрӯз бе илму инноватсия, технологияи иттилоотию коммуникатсионӣ ва ташаккули ҷаҳонбинии техникӣ қадаме пеш гузошта намешавад. ҳамчунин қайд намуданд ки мо дар доираи рушди илмҳои муосир саноаткунонӣ бо суръати кишвару ҳадафи чоруми стратегияи мамлакат эълон намудем. дар ин раванд мақсад дорем ки истифодаи технологияи муосирро дар тамоми соҳаҳои иқтисоди миллӣ густариш дода тафаккури техникии аҳолӣ дар навбати аввал ҷавононро тақвият бахшем. барои пешрафти илмҳои бунёдӣ ва техникиву технологӣ фазои мусоид фароҳам орем. маҳз бо ҳамин мақсад солҳои 2020-2040 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ эълон карда шуд ва ҳукумати мамлакат боварӣ комил дорад ки ин иқдом ба рушди тафаккури техникӣ ва тавсеяи ҷаҳонбинии илмии ҷомеа такони ҷиддӣ мебахшад. дар замони муосир омӯзиши фанҳои дақиқ тақозои замон буда имрӯз масъулини соҳа кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки муассисаҳои таълимиро бо кабинетҳои фаннӣ ба пуррагӣ таъмин намоянд бо таваҷҷӯҳ ба вазъи таълиму тарбия ва омӯзиши фанҳои дақиқ дар соҳаи маорифи ноҳияи рӯдакӣ. ҳамин нуктаро метавон гуфт ки дар соли 2026 муассисаҳои таълимии ноҳияи рӯдакӣ бо кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳои замонавӣ таъмин хоҳад гашт. инҷо барномаи навбатии маориф ва замон ба анҷом мерасад. то барномаҳои дигар саломату комёб бошед.